ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Умед дорам ки видеои имрӯза писанди шумо мегардад ва мондани лайкро низ фаромӯш нахоҳед кард. ҳозир барои шумо анами хел вайёра суртикои дарози туркӣ, тоза туркӣ якум сорта ма ба навор гирифтагӣ ҳастам. ҳаминоям чанд сор дора ҳами туркиҳо ҳангоми харидорӣ, илтимос ҳамешам аҳамиятиед. анами намудое ки мебинед балшмеркан то размери 60 мешава. нархаш 2200-2300 сомонай. бо як бор хитон биёед. ма ин видеоро аз корвон тарафи тиллобозор даромадгоҳи рақами 10 навистагия. якм рядаш ҷои ҳами магазинҳои шишагӣ медроед. як ҳами духтарак савдо мекунад. бисёр борошон хушрӯ, бисёр интихобаш. мисол хитон биёед, бо як бор муқоиса кунед бозора ки ҷои арзонай, кадомаш тозаяй, пас он харидорӣ намоед. ин тарафаш боша ҳар хеле иношам дарозакан. нархҳои ино бошад 2000, 2100, 2200 ҳам хелеай. ино тозаошай. сортҳои якнимазораям доранд ҳами ва ё суртико. баъд 800-900 сомонашам ҳастай. метавонед як бор хитон чанд магазин омада бинед, нархоша муқоиса кунед, фирмоша бинед, сифатша бинед, баъд харидорӣ намоед. инаи ряди дуюм дарозакҳо, иноям дарозан хеле 1600 сомониян. чанд модел дора иям. ряди болое ки ҳаст, ино бошад анами нигиндоро дарози хушран ваям тоза то размери 52 тақрибан мешава ва ё нархи вай сиёҳо 1700 сомон. ана ҳаст бо инаи намудо. инаин зард, тигру, суртику, френчои ин тараф боша. ино бошад 2000-1900 ҳами хелай нархошон. набинед сиёҳош аст. инаи дуюм рядаш бошад дӯстони азиз 1600 бо размерҳои 1400 сомона доранд. анамино чанд размер мешава? 1400 сомона, 2000, 1800 сомона ва 2300 сомона. анами френчора ҳамеша ба назар гиред, ҳам размерша, ҳам сифату, ҳам фирмаша. дар инҷо инчунин анами хел ваё ҳастай. палто, жимпир, хел ҳар кас ҳар чи мега. ира ҳам палто меган, ҳам жимпир меган. ино стриженаи ламоҳои фасон, кроличиёш ҳастай. рӯзои наздик бо бори нав меомадай. инора гуфтанд ки нархошон аз 2000 сар мешава то 4500 сомона, вале ҳозир дариҷа 4500 надоранд. дариҷа боршон тамом шидагиай то 3500 доранд. дарози хушрӯбош. қисми болора бинед. палтои якм сор дӯстони азиз ино 2500 сомон буданд. ҳозир бошад инора 1500-1600 фурӯхтаистанд. метавонед бо як бор хитон омада сифату качестваша аз наздик бинед. ҳамашон пӯсти тозае, ҳамаш мехи тозаи якм сортай. бовар кунед ҳозир ман палтои дароза равон мекунам. нишонтон метиҳам палтое ки қисми болодай сиёҳо ва я баъд нархоша мефаҳмонам. ана дарозаш 3500. чӣ хеле гуфтам 4500-ошон тамом шудагиай, рӯзои наздик меоям. ана ки ин тарафа бинед, ино замшои тоза якм сортай. фурӯшанда худаш мега ки мо $200 мефурӯхтем ин ваёра. ҳамин намуд палтора $200 аввал буд нархаш. ҳозир бошад инора нархошон 1300 сомонияй. сифаташ хубай, якм сортай. дар бозор 800-900 сомонаям ҳастай, вале ва ё сифаташ ранги ино замшаш нест, вай дига хелай. ҳамешам як бор хитон муқоиса кунед. иёра бинед замшошон чӣ хелеай. ин намуд палтои тозара шумо фақат аз ҷое ки мисол анами кожинкои туркӣ якм сорт мефурӯшанд, жимпирои якм сорт мефурӯшанд, шумо анами намуд палтои тозаи сиёҳа аз анами хел дуконо пайдо карда метавонед. ина марҳамат ва ё 1300 буданд. шояд бо арзон кунад, шояд муомила дошта боша. инаи размерушам аз калтатаракош. нархошон ҳамаш ягай, калтатару дарозтараш. ана ин намудора боша. инамиё кашмирай хушрӯ. инора ихтара гуфт 1200 мефурӯхтем. ҳозир бошад нархошон 800-900 сомонай.
ина марҳамат тамошо кунед, бинед. рости ҳамин намудо 400 сомонашам ҳаст бозорда, 500 сомонашам, 350 сомонашам. 400 сомонаша кати 500 сомонаш ма видео кардагим. шумо ба фикрам касоне ки ҳар рӯз видеои моро тамошо мекунад медона ки ман нишон додагӣ ҳастам, вале ино тамоман дигарай сифатшон. анами ваёш пат намезана гуфтан материалош. хулас тамошобинони азиз, аз мо ба шумо пешниҳод кардану нишон доданай. ин агар хоҳед ман рақамома намемонам барои доставка, барои чизи қиматтаракай чӣ хелай нақстар хубтар инае ки хитон омада як бор нархора хитон аз наздик бинед ва агар каседа ки дар кор боша нависа баъд доставка мекунам. и хел чизе чӣ хеле ки гуфтам инора ҳозир вайма наметонам монда, рақамора наметонам монда барои доставка. бинед чӣ қадр хушрӯ палтоҳо, суртуко, кожинкоҳо. вай жимпираш 1200-1300 сомон гуфти якта мондагӣ, агар хато накунам. ина бинед анаминоям 1600 сомонаяй. 1600 сомонаҳо дӯстони азиз медонед то размери 50-52 ай. инчунин ҳаст анамихе палтои туркӣ. иам ҳамун ряде ки ма гуфтам ҳозир якум ряди стекляшка магазино ҳамун рядаяй дига дукон. ино 1600 сомон тоза туркӣ. ана ин намудош бо 2500 буд. мегзарем дигаҷора ма ба навор гирифтагим дохили бозорай аллакай ҳавай ҳафтум дарвозаи тарафи тилло бозор 8 рядай. ира бинед анами намуд ва ё палточаҳо ҳастай. нархҳои палтое ки ҳозир шумо мебинед аз 600 сомон то 900 сомонаяй. и аз анами қадошон вобастаи нархошон. ина марҳамат яктаи мондагӣ буда. ино барои авай распродажа кардиян. ба фикрам ба наздики детски мефурӯшанд, барое ки аллакай ними борошон детски шидагиай. иҷада кожинкои тозора ина распродажа кардиян 100 сомонӣ. бинед 250 сомон буда ё 100 сомон кардиян. костюмчан мардонаам ҳастай кожинкаи тозаи хушрӯ 100 сомон. ина бинед размерҳои ё каман. агар ки мисол харидор бошед ма бо омада размерушам мебинам. и палтоо ана қисми болода боша 1000 сомонаш ҳастай дарози хушрӯш. ана жимпира рости гап дӯстони азиз дута мондагиай гуфт ҳамагӣ 1200 гуфт ё 1300 худи фурӯшанда нархша. агар маъқул боша то наметавонед ки як бор хитон омада бо нархша бинед. адресора ма гуфтам дар омадгоҳи рақами 10 навистагиай. ана вай магазиное ки амун дарвозаҳое ки нав кушода шудагиай, биноҳое ки нав кушода шудагиай ҷои 7-уму ҷои 6-ум дарвозада. хулоса анам хел френчу суртикои тоза туркира ма имрӯз кӯшиш кардам ки пешниҳоди шумо гардонам, то ин ки бисёр вақт хоҳиш мекунанд ва то ин лаҳза ҳамхе имконият ба даст набуд, иҷозат набуд. имрӯз ки иҷозат додам ба навор гирифтан, манзури шумо мегарда анами намуд видео. хулас тамошобинони азизи канали мо хуб бошед.